ана инҳо техникаҳои дорупошӣ. ин дар паси трактор пайваст мешавад. ана инҷиш, ана инҷа тракторда пайваст мешавад. аз ҳаминҷа трактор метобона. ин 1 тонна 600 литр об дору мегирифтааст. об ва баъд ана аз инҷа пош метиҳад. ана вай лопас вентиляторро тоб хӯрда шамолтако доруи аз инҷо мебуромадагиро ва боло ба танаи дарахтҳо ба боғ болои ангур ё дигар дарахтҳо мепошонанд. Якчанд фирма ҳаст. Набинед. Инҷа фирмаҳо бисёр аст ва нархашам ҳар хел ҳаст. Лекин қимат аст. Дар Хитой албатта арзонтар меёбед. Дидед дору пошакҳо.